бояд авфи муҳоҷирон шавад. ҳуҷҷат ҳам надошта бошен, дастгиритон мекунанд. салом ба ҳама нафарҳое ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунед. чихеле ки медонед тӯли чанд рӯз мо видео накардеста будем, хай ирам сабаб доштак. хушбахтона боз видеокунира сар кардем, аз шумо танҳо дастгирӣ. як хабари бениҳоят муҳим, мумкин баъзеи шумо ҳамин чиза интизор будед. касе ки бихоҳад шахсан бо худи ман ҳам суҳбат шавад ва аз ман онлайн консултатсия бигирад, савол-ҷавобҳои ҳуқуқӣ. рақами ватсап рӯи экран мемонам, дар ҳамин ватсап бинависонед, хоҳиш мекунам ки занг назанед. бинависед, ман шахсан худам хати шумо суҳбат мекунам. мавзӯи асосии имрӯзаи мо оиди авфи муҳоҷирон. чихеле ки тақрибан як моҳ пеш аз ҷониби Думаи давлатии Федератсияи Русия пешниҳод шудагӣ буд ки авфи муҳоҷирон карда шавад дар соли 2025 ва рӯзи 28 ана ҳамин моҳ 28 ноябр бо як коршиноси дигари Федератсияи Русия дар мулоқот бо президенти Русия Владимир Путин дар мавзӯи авфи муҳоҷирон суханронӣ карданд. яъне ки коршиноси Федератсияи Русия пешниҳод кард ба президенти Русия суханронӣ кардан аз сабабе ки гуфтанд рӯз то рӯз қувваи корӣ дар Русия паст шуда истодааст ва аз ин сабаб коршинос ба президент пешниҳод намуд ки бояд авфи муҳоҷирон шавад. ба хотире ки авфи муҳоҷирон ки шавад, боз бигем шаҳрвандони хориҷӣ зиёдтар ба Федератсияи Русия сафар мекунанд ва ин пешниҳод қабул шуд, вале дар кай кадом моҳ кадом рӯз авфа мақсад имзо мекунанд қонунша, ин чизош муайян нест. таҳти баррасӣ қарор дорад аз ҷониби президенти Русия қонун ки қабул шавад, қонун ки ба имзо расад, баъд худованд хоста бошад авфи муҳоҷирон мешавад. яъне авфи шаҳрвандони хориҷӣ, шаҳрвандони Осиёи марказӣ, аз ҷумла шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон. ва мо хостем ки ин хушхабара ба маълумоти шумо бирасонем. тӯли чандин вақтҳо дар ҳамин мавзӯъ савол медодед ва мо хостем яку якбора хотиррасонтон кунем. акнун комментарияҳоро мехонем камтар ва ба саволҳо ҷавоб мегардонем. бо диққат гӯш кунед. ягон нафари шумо бихоҳем ки границаи Қазоқистон сафар кунед, одамои боваринок ва нархи дастрас. рақамошон мебирояд рӯи экранда, занг занем, қатишон суҳбат кунед, ҳуҷҷат ҳам надошта бошен, дастгиритон мекунам. як нафар нависондай: ту дигар кор надорӣ? безор карди, қати чорни списка. як бор зеб дора. як габа пафтор ба пафтор гап задестай. ай Аллоҳ не, ай чорни списка метарсен. бас кунед ҳамин рӯи хата. бародари азиз, ё ки хоҳарӣ, ё ки додарӣ, ман намедонам ту кӣ, фикр мекунам ки бемафкуратарин одам ту будай ки дар иҷаб ту бигем гапе задестай, худ нафаҳмидестай чӣ гуфтестай. мо чӣ гап мезанем, мо чӣ видео мекунем, намекунем, мо худмон нағз ин чиза медонем. ба ҳамин хотир баъзе нафари ту маълимагӣ накунем, барои мора ақл ёд натиҳем. имя фамилия нависондай. ака одамое ки дастошон каҷалаанд, онҳоро ба хизмати ҳарбӣ мебаранд. аз даъват ба хизмати ҳарбӣ озод мебошанд. барои озод будан бояд ки дар қайди военкомат мондагӣ бошанд. шумо мерен дар военкомати ноҳия муроҷиат мекунед, дар қайд мемонед. бародар залик нависондай. акаи Сормон, сроки загранпаспорт 5 сола буд шид. дар ҳамин Россия загранпаспорти 10 сола гирифтам. тоҷикистон рафтестам. паспортам тоҷикӣ бигирам. дар загранпаспорт дахл надора, ям мефаҳмондем. дар загранпаспорти чӣ дар назар дорӣ, бародари азиз? нафаҳмидам мақсади саволтахушро. бозоров нависондай. салом ака, хизмат адо шудагӣ бошад, рафтан гирем мешавад. даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ ба анҷом расидагӣ. як мақсад намояндаи вазорати мудофиа барои тамоми шаҳрвандон хотиррасон карда гуфт ки нақшаи даъват ба хизмат пурра ба иҷро расидагӣ. як нафари дигар нависондай ки ассалому алайкум акаи Сормон, хизмати алтернативӣ ҳозир ҳаст ё ки не? бале ҳастай бародар. хизмати алтернативӣ 54 000 сомон месупорӣ ва хизмат мекунӣ. як моҳ. Абдулло Ҷобиров нависондай. акама дар мигратсионка работа гуфтагим. ҳичи надорам. метонам граница бирам ё ин ки не? граница рафта метонем. мо дар ин масъалаҳо мегӯем ки вобаста аз тақдири шумо. баъзе ҳолатҳое мешавад ки мисол дар таможни гузаштан мушкилӣ мешавад, пурсон мешаванд, пешниҳод ки карда натонед, албатта ки запрет навъез мекунанд. баъд Раҷабалӣ нависондай. ассалому алайкум ака, дар масъалаи гражданино чӣ гапай? дар масъалаи нафарҳое ки гражданствои Россияро доранд, ягон гап нестай, танҳо ҳамин қадар ки бояд худшона дар учёти военӣ бимонанд, вагарна ки намондан, агар мақсад паспортҳошон аннулировать мекунанд. ҳамин қадар информатсияҳай тамом.
дӯстони азиз, тамошобинони гиромӣ, видеои имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. раҳмати калон барои тамошо карданатон. умедвор ҳастам ки бо аз пештара дида дастгирии шумо хуб мешавад. то видеоҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.